Духтаро, инҷа ман кӯдаком хоб будагиш ба хеста якта шакароб тайёр кунам гуфта будаму, лекин успеть накардам. Духтарчам бедор шуд, аллакай мана гиря карда шудааст. Ягон вақт ҳамин кӯдакои ман ман намемонанд, ки ман ягон чи ба ҳазор пазам, ягон чи тайёр кунам, хӯрем, мисол да. Фақат ҳамин вақт карда пешпочам омада меистанд инҷа. Мана гир гуфтам, духтарча хӯрдим. Инҷа ман завтрак тайёр кардасам барои кӯдаком. Имрӯз сосиски гуфтан, хе сосиски майда жарить кардам. Редко ман жарить мекунам сосиски на завтрак. Ана ба духтаро, ман ҳар дафъа ба кор даъват мекунам ба компанияи Фаберлик. Духтарако мегӯянд, ки апаҷон, ҳамаш хуб асту, лекин ҳамин одам даъват карданаш душвор аст, мегӯянд. Духтаро, душвории кор дар он аст, ки мо телефономон дастамон мегирем, вақтҳои холигимона кам кам кор бо телефон аз хона набаромада. Магар эконом кардан ё ки дасти шавҳар нигоҳ карда иштан душвор нест? Экономно зиндагӣ кардан душвор нест, духтаро? Ё ки дар кӯча баромада аз сар то бегоҳа кор кардан душвор нест? Душвории кори мо ҳамин аст, ки мо аз хона набаромада кам кам вақтҳои холигимона сарф мекунем. Албатта, душвор аст, осонакак нест, лекин то ин дараҷа душвор нест, ки то мо кор накунем. Агар хоҳед ҳар 21 рӯз маош гирифтан, марҳамат, аз компанияи Фаберлик шумо ба ғайр аз маош бо бонусҳои калон калон метавонед бигиред. Ҳамин номери ватсапи ман да нависед, ман ҳамаша хушро мефаҳмонам ба шумо.